Ассалому алайкум, бо шумо ман Боваддинхон Ҳоҷиев ва ин барномаи Kids Show. Сарпарастони барнома мантухонаи Нури Маъруф, Кӯдакистони Арча ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома фотозона Эванте. Ассалому алайкум. Ассалом. Шумо дурустми? Нағзми шумо? Имрӯз фасон шуда омада, чӯ қадар бенастроение бо ин шумо? Чо кард? Чиконе? А хоб бедор кардам шумо? А? Вам бедор када. Соати чанд ҳасти бедор шумо? Соати 2. 2? Номтон зе шумоя? Ҳанифа. Ҳанифахон. Ҳанифахон, чанд сол шумо? 5 сола. 5 сола, молодец. Барномаи Kids Show хуш омадед. Ин барнома медонидан шумо? Дидагиме? А куҷо дидед? А куҷо? А Kids Show? А YouTube ме? Телефона? Шумо десад меридме? Кадом десад бе? Садики севе. Садики севе. Садик чихе? Наз. Зӯрме? Чизеш маъқул садике? Бозичаҳош. Бозичаҳош. Мӯлде, а? O'toqoyam ҳайми? Дугонаҳо. Яккал мебиёд. А? Яккал мебиёд. Яккала. Чанда o'toqотон ҳай? А ҳама ами зӯр дугонатон ки номшон зе? Ҳаям ягонта o'toqи зӯртон қачон ҳар рӯз боз мекунед равед? Неме? Иди 8 март аст имрӯз. Шумоям идитон ки табрик. Имрӯз иди шумоям, иди модароям, а? Шеър мегон тайёр кардед шумо имрӯз? Чӣ хел шеър медонед? Баҳор омад, баҳор омад, гули сабзам қатор омад, ва деҳқон вақти кора омад, баҳори ёрасо омад. Вай, беҳтарин. Иди баҳоро шумо нағз мебинед ме? Ин баҳоро тизеш нағз, шумо тизеш маъқул. Офтоб мебирод. Ҳама бачаҳо куҷо мебирод сони офтоб биромдан ба? Берим ба. Берим бе. Шумо маъқул берим биромдан? Зе боз мекунед берим биромда шумо? Комта боз мекунем, хизо хизо, муқу майда боз мекунем. Ин бозӣ ҳоли ҳайме? Бозӣ мекунтонде, а? Ман ёкунам ҳоли ба уже телефон бозӣ ҳама. Ғизон ғизон будасте ҳоли? Ягон бор ғизон дидмиш ме? Он вақтҳо мана ғизон. Наме қадда наметонанд, а сиёх. Сахт медавид ме? Кроссовка мепӯшам. Ҳа. Туфличка намешад. Кроссовка давид зӯр. Да. То куҷое давидем бирои шумо? То сайти сайри дурба медам. Ахту хонзиёмда намедам. Вообще қадда наметонанд анҷа. Чапи сони мебид ме? Чапи давида мебиём. Чапи давида мебид. Ҳамин соли 8 март мена гуфтем, а? Ҳама модарошонро табрик мекунанд, тӯҳфао мекунанд, а? Шумоям модаратон ба тӯҳфаи зе кунед ки ва гандаса хурсанд мешаванд. Открытка. А? Открытка. Открытка. Дасти худатон ки сохтагӣ, а? Эсоқа имрӯз сохтон дидан? Кани якта нишон тид чи? Чи открытка будаст ва? Ух ты. Ин худатон ки дидми? Кани якта кушода нишон тид бо ҳама бена. 8 март зе навистагӣ унҷа модари ман зе навистагӣ? Унҷа бо навистагӣ будаст гап. Модари ман беҳтарин. Табрик кардид модаратон? Зе гуфта табрик кардид? Дедом бобояк сод. Ҳам ба модаратон ба ха открытка бо зе кардам мумкин ба ӯйтон? Ка ҳеҷ накардем. Не, в общем, модаратон зе маъқул? Зе кунед ки ва ё гандаса хурсанд мешаванд. Ифон. Телефон? Телефон. Телефони чӣ хела каш? iPhone 17. iPhone 17. Ва ё iPhone 17 дар кор ме? Ҳозир чӣ хел телефоншон? Телефоншон кӯҳна. Телефоншон кӯҳна. iPhone 16 аст ёх? 16 ва 17 мекардагӣ. Сони ами мардҳоям хиёлшон ку занҳо подарка кунанд. Мардакҳо ами як маслиҳат дид. Чӣ хел подарка кунанд ки ами занакҳо хурсанд мешаванд. Мана масалан шумо зе маъқул, шумо гӯед ҳамин чиза кунам. Шумо ягон кас подарка мекунам, гӯед зе подарка кунам шумо ба? Зе? Қочоқча. Қочоқча. Ангуштаринг. Ангуштаринг? О. Сони подарка. Подарка. Шоколад егонс бошад, дуншанде. Қочоқча гуфтид коз якумше. Озим ин мардикоз заношон биён қочоқча подарка шон мумкинми? Мешадми? Не. Ангуштаринг чи? Мешад. Хурсанд мешам заношон. Ғиба ангуштаринг вай зӯр. Пулошон набошад чи ангуштаринг ба чо кунам? Кор кида пул мегирам. Кор кида? Кор кида пул гирам. Мардико. Кор кунанд, барои хушрӯ кида подарка кидан. To'g'rimi? Бепул ҳеч ким ҳозир хурсанд ки намешавад. Шеър хонанд чи? Хурсанд мешаванд занҳо? Шумо шеър хонанд хурсанд мешудед? Не. Ча ангуштаринг, а? Да. Ангуштаринг бо ин чиз зӯр нест. Ангуштаринги чӣ хел бошад шумо? Тилло. Тилло. Бриллиант дорми? Ҳайми шумода? Чандта? Чандта? Яккала. Яккала. Уже пурка мондагими сандуқе? Китоя. Зӯр. Шумо калон шуд ким мешид? Пазак пазак. Пазак пазак? Повар мешудигми шумо? Овқотпазӣ хуштон ҳай? Кадом овқот хуштон ҳай шумо? Гамбургер. Гамбургер. Вахте. Домашний овқот ба чи? Не. Ош, шӯла, шӯрбо. Умуман намехӯред. Ҳар рӯз ужин ба бургер ми? Охе ош мекунем. Ош мекунед, а? Мехӯред ма охе? Беҳтарин, зӯр. Сумалака назм бедед ми? Медонед ми умуман сумалака? Чӣ хел вай афташ? Рангаш чӣ хел? Рангаш сафед. Сафед. Ширки аралаш кастон нем биног? Не, сап сафед. Шумо уверен? Сумалаки сафед хӯрдигиде шумо? А куҷо хӯрдид? Куҷо? Фом кадаги. Буватон кадаги. Буватон сумалаки сафед мекунад. Вай хом гуфтагӣ неми шумо ягон кас? Шумо ман якта тӯҳфа метиҳам. Подарка. Ана ин гул. Ин модаратон ба тӯҳфа мекунед. Як оштон табрик кунед. Ана ҳозир мен гудок мешавад. Баланд кунед ки табрик кунед, а? Кушта мондагӣ будед? Хай чи, буда мерасонед. Аноми китшо, аноми худтон табрик када, а? Очтон ва идо кади. Як шеъртонро хонда табрик мемонед, а? Раҳматҳои калон шумо барномадагитон ба имрӯз. Открыткачам бо буда, а? Мерасонед. Раҳмат шумо. Хайр набошад. Сарпарастони барнома Мантхони Нури Маъруф, Кӯдакистони Арча ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома Фотозона Эванте. Агар хоҳед ки фарзандони шумо низ дар ин барнома иштирок кунанд, пас ба ин рақам занг занед. Бо шумо будам ман Баҳоваддин Хоҳонҷиев ва ин буд барномаи Kids Show. Хайр то боздид.